Ид муборак. Ҳадияи Рабб таборак бар шумо, Иди Фитр омад муборак бар шумо. Мазҳари тавҳиду имон омада, мӯъминонро иди меҳмон омада. Як нидо ояд барои мӯъминон, мужда бахшиш зи сӯи осмон. Рӯзадорон омада Иди Саид, он ки бошад бар дили мӯъмин навид. Муборак. Рӯзи исор аст ва рӯзи таҳният, рӯзи табрик аст ва рӯзи таслият. Таслият бар рӯзахӯрон мешавад, таҳният бар рӯзадорон мешавад. Иди Фитр оғози фасли бандагист, то бشه фазли Худо бар зиндагист. Эй ки ҳастӣ толиби эҳсони Рабб, боз о дар водии Ризвони Рабб, боз о дар водии Ризвони Рабб. Ид муборак.